Салом тамошобинон созаи назарин саломатиётон хубай духтарако нигоҳ кунен. Грандиозная распродажа рафтаистай биненда болопӯшои фасони турецкий 150 сомон шудаи 300 сомона буданд. Ҳозир бошад 150 сомон. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза шашм қатора охиронуш биёен духтаро. Ина охирон ями шашм қаторда мешава магазинои калон, магазини Акай Мирзо биён нишонтон метиҳам. Нигоҳ кунен. Инаи бизрукавкоям ҳамаш 150 сомони аксия шудаган. Анаи болопӯшои туркиям ҳамаш 150 сомони аксия шудаган. Беҳад хушрӯй бовар кунен, материалшам фасонай хичам як бор айпеш биненда. Ина касе ки омаданияй ҳатман биёен духтарако. Ина бинен вишифкадор фасон материалошон майдинай тоза турки. Ҳозир ворид мегардем. Иҷада бори новинка омадагай духтаро. Хостум новинкаошонам нишонтим. Ина инош чанд меян? Ина мино. Анаи модел. Иҷада инаи модело ҳастай. Ина 200 сомонаш ҳам ҳастай. 220 300 инам хеле нарх доранд. Ое ки берунда нишон додем. Дидена ҳамоям 300 сома 350 сома будан 150 шудан. Ана инаш боша гадензия духтарако болопӯши фасон. Ҳам сиёҳаш ҳастай, ҳам анами цветаш ҳастай. 300 сомону 450 сомонай тигмакатия ина. Нигоҳ кунен, беҳад хушрӯчай 450 сомон. Сиёҳшам ҳастай, сиёҳшам фасони бадай духтаро. Ҳатман ина биёен бо айпеш тамошо кунен. Инчунин иҷада аксия рафтаистай дар анами гадензои туркӣ. Джинсои фасон чӣ хеле гуфта будам иёро то 800 ам мефурӯшанд. Иё ки хичон ҳами бренд кати кор мекунанд духтаро размерои ҳамаш мондагӣ нестай ай ҳамаш дутаи сетаи размер мондагиай ина биёен чанд мекаден 400 сомон аксияи беҳтарин рафтистай духтарако 400 сомон аями друн 4-5 моделша размерош мондагӣ нест не ки бисёрш бо размер дора аз размери ами майда сар карда то балшимеркаи калон батала то 200 кило азана мешава ки размер биёва. Марҳамат ира бинен хичи моделакои фасонай 400 сомон. Хутон медонен ки гадензора то 800 мефурӯшанд. Ина марҳамат биёен айпеш як маротиба хутон бинен. Чӣ хеле гуфтум бозори Корвон тарафи Тилобозор 12 дарвоза тамошо бино шашм қатора то охирша биёен рӯ баруш магазинои калон магазини Акай Мирзо буген нишонтон метиҳанд. Ина нигоҳ кунен чӣ моделако бисёрай мана кисадоруш ҳастай ин хеле ҷинсои гулдор ҳастай ина ира кокеткаша бинен бо чиха хушрӯчай хулос чанд модела иёра бо медонен айпеш расветкош аҷоиб фасонай наворда афсус наомадестай лекин айпеши расветкош да гап нест духтаро инаи моделиш бо дига хеле диден ҳамаш фасонан ҳамаш бори гаденза моделои беҳтарин новинкои фасон ина ёша бобинен аҷоиб хушрӯбат инаи тигмадорошам ҳастай тамошо бино марҳамат метавонен аз анаи моделоям харидорӣ кунен аямия инами моделиш размерош ҳастай аиш размер кам мондагия ина марҳамат биёен бо як бор айпеш хутон бинен духтарако марҳамат маълумоти бештара бо метавонен аз хушон гирен рақамошон ҳаст дар рӯи экран духтарако нависен баъд инаи курткаошо набинен духтарако бори новинкай беҳад хушрӯ иҷада ҳам осинош снимаи шиш ҳастай ҳам хе ниснимаи шиш кадомеш ки остинош ҷудо мешавад духтаро безрукавка мешава ина дута расветка мондагиай а 1 XL то 5 XL ҳастай нархшон 350 сомон анаву тараф боша иё снимать намешава дастошон нархшон 330 сомон аҳамиятен гилош ҳар хелаяй узорош ҳар хелаяй марҳамат бо биёен айпеш як маротиба хутон бинен материалошда гап нестай нигоҳ кунен чанд узор дора размеро ҳамаш ҳастай духтаро бори новинка марҳамат тамошобинони азиз боварӣ дорум айпеш омаден бо маҳхултон мешава ина бинена узорош ҳар хелаяй амҷада маълумай духтаро 330 сомон ниснимаи шиш осинош ҷудо намешава анам ду расветкае ки мондагиай вай 350 сомон ӯ осинош ҷудо мешава безрукавка бар инам мепӯшен духтаро қисми болора биненда болопӯшора анам қисми боло кадом меша мегирен ана то инами цвети хакира диден
200 сомонӣ, у тараф 250 сомонӣ. Турецки тоза. Як бор дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, 12 дарвоза, 6 қатор, 6 қатор биёин духтаро то охирша. Ина рӯ ба рӯи ҳами 6 қатор дар магазин. Магазини Акай Мирзо буген нишонтон метиҳан агар наёфтен. Қисми боло курткаҳоро бинен. И курткаҳои қимати як курткаҳое ки 800 900-ан. Размерои калон мондагиай духтаро. Анам ки курткаҳои болои айку 800 900 курткаҳои. Размерои калонуш ки мондагиай ай 58 боло ба анами ҳисоб ки мисол размер надоранд барои ҳава инора аксия кардем 500 сомонӣ. Ина марамат касоне ки куртка гирифтаниян биёен беҳад нархшона дастрас кардагиян харидорӣ кунен. Ина анаи модело ҳамқа хушруван ҳамино ай пеш духтаро размерош ҳамаш ҳастай. Ина без рукавкаш 650 сомон. Ина 150. Тамошобино нигоҳ кунед иқа без рукавкаҳои хушрува барои занҳо марҳамат ёш чанд сомон? 450 сомон. Диден? И 650 ай. Ина инош 450 сомонӣ. Анаи 650 сомон курткаш ҳам астай гарантияш кати ки махултон мешавад. Духтаро як бор биён ай пеш бинен 950 сомон ай аҷоиб фасонай. Ана баъд бо без рукавка 150. Ина без рукавкаро диден чанд та цвет дора? 150 сомонӣ нуқтаи савдо да 150 сомонӣ. 5 та расветка будай. Ва ёра бинен духтаро чихе курткаҳои хушрӯ омадай. Мана аҷоибот курткаҳои фасон омадай чанд та расветка. Нархшон чанд сомон? 230 сомон. Оверсайз ай стилш духтаро 230 сомон. Тамошобино ина намудоша бинен чи хеле ай. Диден абманкай ай аҷоиб фасон. Нархшон тамошобино мана нигоҳ кунен. Нархи ино чанд сомон? Анаи моделош 250 сомон. 5 та расветка дорада? 5 расветкаи хушрӯ дора. Ина 230 сомон вай мехдоро, 250 сомон анаи капюшондоро. Ана баъд нигоҳ кунен ассортименти без рукавка, куртка беҳад бисёр аҷада. Як бор тамошо кунен ира бинен хич хушруван. Без рукавка чанд сомон? Уна боло. Ина инҷа чӣ намуд без рукавка мебинен? Ина духтаро нигоҳ кунен чӣ намуд без рукавка мебинен? 150 сомониай. Ана баъд остиндорош омадай. Диден курткаош омадай калтак. Чанд сомон ни куртка? 230 сомон, 250 сомон нархи курткаош. Ина ино а? Иё чанд план? Ва духтарои 280 сомон қахшрай дарунуш мех дора капюшонош снимающая. Ина марҳамат биён ина цветоша бинен хич хушрӯ даруношон мех дора тамошобино. Ина каседа дар корай метавонед бевосита омадахтон ай пеш тамошо кунен. И материалшам хушрӯ духтаро 280 сомон беҳад нархи дастрас гуфтестиян. Ина мехша диден чихе хушрӯая стилшам фасонак. Размерашон чихелай? از ام تا دی XL будай. Ана қисми поёнда без рукавкаҳои ду тарафа ҳаста ё чанд план? Ина 220 сомон тамошобино. Хоҳен мисол тарафи аднатониша мепӯшен, хоҳен тарафи брендша мепӯшен. Ҳамаш бо пад бренд кардагиай. Диден Гуччи ай мана аҷоиб хушрӯ чанд та расветка 220 сомон. 220 сомонӣ метиҳанд. Марҳамат биёен духтаро интихоби хеле зиёд. ира бинен борои новинка чихе хушрӯ тамошобино. Дар ҳақиқат ҳам фасон. Инаи моделакора диден? Иёям чанд сомон? Ана 250 сомон. Марҳамат. Чанд та расветка дора? Бисёрш духтаро молодёжка марҳамат ина бинен да. Размеро майдан молодёжка, размерои калон ина мо нишон додем шумода. Ана стило занҳо да мешава ҳастай размер. Ина бинен чихе хушрӯ. Барои савдо мегирен, барои хитон мегирен духтаро ҳатман биёен. Касоне ки бо опт мегирад, оптови арзон ая?
اینا کو материалашон матови будай духтаро дар ҳақиқат ҳам хушрӯ ё чанд смаян 280 сомон нигоҳ кунед янамуд фасонаи духтаро капшоношон ҷудо мешавад чандта цвет дора марамат биёин бо айпеш як маротиба хитон тамошо кунед бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад тамошобинони азиз хайр саломат бошед